салом алайкум дӯстон. Чӣ гуна фаҳмем ки шоти сим-карта бучида дар ҳолате ки кор намекунад? Баъзеҳо фикр мекунанд ки пакет кор накарда истодааст. Оз бародаро, ман ба шумо нишон медиҳам. Медоем меню, сни бар мерем, сетер плата файлда медоем, конфигурацияда окей мекунем. кнопкаи кабутай дар инҷа кабута як бор клик мекунем, мечиқемаш. Please wait мега. Please wait мега, камтар местем. Network connecting file. бародаро, вақте network connecting file ки гуфт, шод бучидагия. вақте ки санҷиш кен кабута ҷиқиден, кнопка кабута ҷиқиден, network connecting file ки гуфт, бародаро ба ёд бигирен ки сим-карта шоташ бучидай, кор накесай. вақте ки сим-карта ки кор накуна, пакетоан, прошивкоан кор намекуна. бародароро дар хотир бигиред. дар ҳолате ки правека кунед, дар ҳолати network connecting file ки гуфт, шоти сим-карта бучидагия бародаро. баъзеҷда русӣ қатъ менависа ошибка соединение. вақте ҳамин кнопка кабута ки меҷиқи ошибка соединение.